дар қатори дигар шаҳрвандон ноҳияи Файзобод имрӯз тасмим гирифтем ки як қатор гулу гиёҳии шифобахше ки дар доманакӯҳои кӯҳои файзбахши Файзобод мешукуфад, хоб барои ба марази тамошобинон оварда пешниҳод намоем. Вақте ки мо коркарди гиёҳии шифобахшро ба роҳ мондагием, вақте ки қатъи инҳо сару кор дорем, албатта мо кӯшиш мекунем ки нисбати ҳар як гиёҳии шифобахш хусусиятҳои шифобахшии онҳоро биомӯзем, ба сокинон, ба шаҳрвандоне ки аз мо чизе пурсон мешаванд, посухе дод тавонем. Тамоми он нафароне ки имрӯз заҳмат кашиданд барои ба марзи тамошобинон чизе гуфтанд ва он шоирону адибоне ки ноҳияи Файзобод инҷа ҳузур доранд, он санъаткороне ки дар инҷа санъати зебои худшро намоиш медиҳанд, мо ният дорем ки бо як сарбаландӣ, бо як рӯҳбаландӣ ба ноҳияи Файзобод баргардем. Мақсад чи аст? Боз ҳам рӯҳбаланд гардондани сокинони шаҳри Душанбе ба хотири ҷашни 25-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон.